чун анъана имсол низ дар чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бозигарони то 14-сола дар лигаи пешсаф 10 дастаи саросари ҷумҳурӣ аз он ҷумла клуби марказии варзиш Артиш, душанбе мактаби махсуси варзиши захирои олимпӣ, дастаи дуюми мактаби ҷумҳуриявӣ Маврат Ашолии варзиш оид ба бозиҳои дастави Истиқлол ҳам аз шаҳри Душанбе, мактаби варзишии шаҳри Ҳисор, Суғд ва академияи Тоҷ аз шаҳри Хуҷанд, Арали ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, Равшани шаҳри Кӯлоб ва мактаби варзишии ноҳияи Ҷайҳун ҳунарнамоӣ мекунанд. Дар яке аз рақобатҳои даври аввали мусобиқа дастаи Душанбе мактаби махсуси варзиши захирои олимпӣ тими мактаби варзишии ноҳияи Ҷайҳунро ба ҳузур пазируфт. Рақобати дастаҳо дар майдони севюми варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе доир гардида бо ҳисоби калони 9-0 ба суди соҳибони майдон хатм шуд. Дар рақобати мазкур аз ҳайати дастаи Душанбе Амиршоҳ Бобохонов ба задани 4 гол муваффақ гардида ба исмаш покеро сабт кард. Беҳрӯз Шарипов бошад муаллифи дубл гардид. Наимҷон Шафиев, Самир Хоҷаев ва Некрӯз Атоев як голе заданд. Қобили қайд аст ки дастаи Душанбе мактаби махсуси варзиши захирои олимпӣ пас аз ба даст овардани унвони қаҳрамонӣ дар чемпионати шаҳри Душанбе соҳиби рохат ба мусобиқаи ҷумҳуриявии лигаи пешсаф миёни бозигарони то 14 сола гардид. дастаи муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳияи Ҷайҳун бошад дар ин мусобиқа ба ҳайси ғолиби минтақаи Бохтар ҳунарнамоӣ дорад. дар мусобиқаи шаҳрӣ ҷои аввалро гирифтем. ҳарби мо РШСМ ва Истиқлол сахт буд ва ҳар дивайонро шикаст дода ҷои аввалро гирифтем. ҳадаф дорем ки ҳамаи дастаҳоро мағлуб карда ҷои аввалро ишғол кунем. бозиҳои дигари даври аввал бо чунин натиҷа ба анҷом расиданд. клуби марказии варзиш Артиш дар майдони хеш бо ҳисоби калони 1-7 аз тими Истиқлол шикаст хӯрд. Арали ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ бошад бо ҳисоби 2-1 тими Суғдро мағлуб кард. Академияи Тоҷи шаҳри Хуҷанд 5 голи беҷавоб ба дарвозаи муассисаи давлатии мактаби варзишии шаҳри Ҳисор зад. дастаи дуюми мактаби ҷумҳуриявӣ Маврат Ашолии варзиш оид ба бозиҳои dastavӣ бошад дар сафар тими Равшани Кӯлобро мағлуб намуд.